маводҳои ки сафина ё ки шабака як террор карда бошанд набуд. Ин қазия дар мурофиаи судӣ ҳам шуд, намояндаи телевизиони мо ҳам иштирок дошт аз дигар шабакаҳо ҳам. Унҷа ин чиз ҳаллу фасл шуд, суд қадномаи охирии ниҳоии худашро баровард, ҷонибҳоро ба мувофиқа расонд, гунаҳгор ё будан ё набудани телевизионҳо унҷа муайян шуд. ва ин ягон дигар намедонам, ягон чизи фармоишӣ набуд, ягон чизи сифоришӣ набуд, ягон чизи ҳадафмандона набуд. Ин баъзе шумо наворое дар назар доред ки аз ҷониби мақомоти амниятӣ масалан тайёр мешавад, пешниҳод мегардад дар ҳама телевизионҳо, шабакаҳо. муассисаи давлатӣ аст, ин чиза пахш мекунанд ба он чиз вай мешавад исмот ба ҳамон мақомоти амниятӣ. лекин дар мавзӯе ки эътироз баён кард ҳизби наҳзати ислом нисбат ба баромо нисбат ба ҳамин телевизионҳо, суди ноҳияи исмоили сомонӣ ин чиза баррасӣ кард, дар мурофиа намояндаҳои ҳама телевизионҳо иштирок доштанд ва қаднома ҳал шуд ин чиз ва ҳукми ниҳоӣ суд бароварда шуд. Адам устод як чиз пурсам, вақте ки як ниҳоди давлатӣ фарз кардем як мавод пешниҳод мекунад ба шумо, он аз нигоҳи этикаи журналистӣ, аз нигоҳи одоби ахлоқи журналистӣ пахш кардан он чандон хуб нест. ё ин ки зимни мурофиаи судӣ пешниҳод мекунад ки он ба рафти мурофиаи судӣ халал мерасонад. оё шумо ҳақ доред ки яъне ки саркашӣ кунед аз пахши ҳамин барнома? ҳамин хел ҳақ доред? вақте ки агар мақомотҳои дахлдори давлатӣ бошад, агар сиёсати давлат бошад, агар ин чиз на танҳо аз шабакаи мо, аз ҳама шабакаҳо, аз ҳама расонаҳои хабарии давлатӣ пахш мешаванд, аз хабаргузории расмӣ. агар масалан дар телевизиони мо ягон маводе биёранд ки шумо ба ахлоқу ба одобу ба ваи мардуми мо рост набиёяд, мо албатта онҷа ҳақ дорем ки бояд дар мувофиқа ба ҳамон нафарҳои овардагӣ, ҳамон соҳиби мавод бояд ислоҳ кунем. Ташаккур.